Салом алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза: Амонатбанк 1000 рубл 121 сомону 90 дирам, Спитамен банк 1000 рубл 121 сомону 20 дирам, 100 доллар 1085 сомон, Орион бонк 1000 рубл 121 сомону 20 дирам, Алифбанк 1000 рубл 121 сомону 90 дирам, Душанбе ситӣ 1000 рубл 121 сомону 90 дирам, Коммерсбонк 1000 рубл 121 сомону 20 дирам, Хумо 1000 рубл 121 сомону 20 дирам, Банки Эсхат 1000 рубл 121 сомону 20 дирам. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротонро ҳам нависед. Фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда, боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.